салом алейкум бародаро, чанд хабар дар сомонаи ютуб набудем. қариб як сола меша пешравӣ нест. Як хабари хушомадагия, як хабари бародаро, подписчикои муҳтарам. Мо дигар дар сайти дар сомонаи ютуб дигар баромад намекунем. Сайте ки мо дар сомонаи ютуб дорем, ин сайта дар дигар бародар туҳфа мекунем. Барои хуш ҳамия мо дар сомонаи инстаграм сайти худмона кушодагем бо номи раҳнамо. Шумо метавонед дар оҷа моро ёбед. Бародарое ки уважат кардан, ҳурмати иззат кардан, мо дар боварӣ кардан дар сомонаи ютуб подписатсия кардагиянд. Ай ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунем ки бидроед мора дар сомонаи инстаграм бо сайти бо номи раҳнамо шумо дар оҷа меоед. Ай ҳамат хоҳиш мекунам ки бидоед дар сайти мо подписатсия кунед. Иншоаллоҳ худо хоҳад пешравӣ рӯи миллионай. Инстаграма ларзондан усубоиста талхаи инстаграма мекафонем бародаро. Ҳамата дар инстаграма жда дорам як респекти ғариби бузбара ай мулки ғарибо рафтӣ.